Ба шумо билетҳои арзон лозим бошад? Ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Хай тараф шамоз як бор бинем кани. Ина эй, гӯш кун мара судайс. Ози и тарафа дидем, и тараф. И тараф чиқири бадай. И тараф диромада намешавам. Ана кози ман мегӯм ки гӯш кун судайс. Ин иҷара хай бирем уҷа шамия тамошо кунем. Ох ту бо моҳӣ гуфтеси, айҷа да ях мекунем охи. Во! И духтар кияй? Механдия? И воя би, курташ сурх айку, и хча сурат гирифтеса, духтари хушрӯ будая? Э, мехоҳӣ ҳаваи янгат шава? Мара мехоҳуму? Э, биёя бирем кани. Э, гӯш кун, не, не, ту нара. Ту ҳамиҷада бестак, ман мерам дигар ки чихе дивизиониш мекунам, фаҳмидӣ? Як ҳафта агар туғри шава ку, қатим агар дивизиони кина гапомо биғалта, ман ҳавае мегирим, янгат меша, фаҳмидӣ? Ҳамиҷада бе, фаҳмидӣ? Қарор бе. Бо дрина нари, фаҳмидӣ? Қарорак бе. Бишин ҳамиҷа бишин кани, бишин. Анахе бишин, тамом. Нигоҳ кун. Аката нигоҳ кун. Ассалому алайкум. Созе тинҷе? Меша раҳмат соз. Марам созум тинҷум. Ай дур дидум маъқул шиде шумо омада яке? Дида баровар маъқул шиде ку? Маъқул шиде? Меган ку любовь с первой не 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 глаза. Глаза. Дидум баровар хидм ошиқ шидам, баровар пештан омадам. Шумо омада маъқул шиде? Во! Диди охи намад. У бачатона? Не, вай додар май, додари кенҷаги май. Номиш Судайс. Судайс а? Номи хитон чия? Номи Дилшод. И қаномо то хушрӯе. У гудакай қа хушрӯякае. Оли ме вай маъқул кард шуморо гуфт агар ҳами янга мешид гуфт. Бо ма айдурӣ дидим, ман хиёлам шумо қати бачатоне. Не, вай додар май кенҷаги ай гуфтум ку. Ха ха. Агар маъқул шидагӣ бошум, шумо да очатоно холимо роӣ мекунӣ? Очамо. Шумо роӣ мекарде нағз мешида? Ба ҷои шумо роӣ кунем, ман роӣ кунам. Не, хай ки наёмад, ай мо ба шумо роӣ кунем. Ҳами гуфтум агар чӣ кунем, мо моҳи қапӣ омадем да ҳами хунукӣ. Ва, неки моҳиё да ҳами хунукӣ. Додарам и кияй? Ман намедонам и кияй. Чӣ хел намедонӣ? Ман тура мегӯм и кияй бача? Ман намедонам, ман дар ҳамин лави дарё омадам, сурат гирифта сабдум, 4 та 5 та ки мара омад ғам дод. Дивижени кад мара нами бача. Дурӯғ мегӣ, худаш омад мара дивижени кад. Уна додарам шоҳида. Хаб кунад аз ман ҷаё. Дам. Худаш омад пеши ма охи ҳами озӣ неми худаш дивижени кадак. Уна додарам. Дурӯғ нагӯ, ту давҷаи сураги будӣ ма даҷа. Хаб кунад аз ман ҷаё охи. Ман тура мегӯм ту кӣ? Чӣ ки ма инами ма кием ма? А? Чӣ ту ки? Ма тура мегӯм ту кӣ дар бари арӯси ма? Арӯстай. Арӯс ту ки бошад, арӯс ту ки бошад, меамирам. Марам нағз мебинам. Гӯш кун, нағз пахш табимо, ма тура мегӯм ту кӣ ҷа? Ма чӣ ки ма бародар даста бигӣ? Дар пеши як духтари бегона арӯси як мардак чӣ кор мекунӣ ту? Чӣ арӯс ки арӯс ту боша, арӯси марам ҳастай. Арӯс ки ма бузбала, ин арӯси марам ҳастай. Ем на ким мекана курка қимата? Бесарте? Ма да фарқи чӣ курка мекана намекана. Ма тура савол додастам ки дар пеши як духтари бегона арӯси ма чӣ мекоӣ ту? Ту кӣ? Чӣ арӯс ки бегона бачи ту оли чи дам дам бум. Ту медонӣ ма бачи кием ози бестак? Ту медонӣ ма бачи кием айси бестак на тарс ман ҷаё. Э додар я чӣ механдонӣ? Бачи киюм, бачи киюм. Ма да фарқи чӣ ки ту бачи ки, бачи ки нестӣ. Бачи ки будата? Бра, айочат пурс. Рафтем арӯсҷони ман. Дузида сен, дузид, дузида, бихапш дузид. Сарки ҳамин олама бобо ина ҳар рӯзи хиқа нон месим дузида ки. Е бумбур ба ҳамун рӯзида дузида, дузид, бихап ама бихап. Я сарқати бизаништа дуз, дуз. Дузи ало қар, қар. Кай мехри авлои тар дузе, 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 дузида ки. Е бум я санг, санг, несам агар гумам сангат мезанам. Фамили дузидак, дузидак, э, бихап ама бихап, бихап ама я. Бо мега ки мана дузида, ма бада чашмам диди, ту дузиди, фамили дузи, дузи, дуз. Фамили дузи. Чо кадай бой қанола дори ту? Чӣ овозу да вес кӯча овоза да чӣ гапа? Чика квай кадай? Ами нав чи кадай ки кадай ки да кадай да. Чира кадай? Чира диз гуфтеси? Кира диз гуфтеси ту? Собун ма дизида нав либосоро шуштеса будам, ами навбати либосои ту омад. Аму собуни либосшӯӣ? Ҳо, авай нав шуштеса будам ки ҳами аз зоғ омад, ами дарди чашмш дидеса буд. Ҳами ана соза тинҷа саломатӣ соза. Тинҷа чи овозот вес маҳаллар ки тинҷа. Шарманда кадима барои аз собуни. Я гардашта овозот вес маҳаллар ки те бача. Е бес се шумо тинҷа бача овозот ким жиро гирифте. Акар масе. Чӣ гап ши, чӣ гап ши? Ҳама фаҳмид. Бача чӣ гап ши қавағас дорӣ? Е тинҷа ҳами нав либос шуштеса будам, лав либос шуштеса будам ки дар барм я собуни сиёҳ буд, собун. Ҳами ҷада мондум зоға, ҳами дарахт нигоҳ кардеса буда яка, я зоғи сиёҳ. Ҳами фуромад собуна гирифту буромад рафт собуна зоғи сиёҳ. Э, зоғи сиёҳ буд? Ҳо. Ҳеҷ гап не. Либосои вай, либосои тир чиркина. Мор аввал вай бушу, баъд ту.